ин навбат масъулини бахши раёсати кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ дар ноҳияи Хуросон рӯзи мудофиаи граждании намунавиро дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 16 ноҳия баргузор намуданд. пеш аз оғози чорабинӣ ҳайати иштирокдорон аз маҳсули дастони рассомони навраси муассиса ки оид ба ҳолатҳои фавқулода инъикос ёфта буд дидан намуданд. сипас масъулин ва ҳайати ҳакамон ба синфхонаҳои муассиса ворид шуда аз рафти дарсҳои кушод ва баргузории викторинаи хонандагон ки ба мавзӯъҳои омодабошӣ ба ҳолатҳои фавқулода ва офатҳои табиӣ бахшида шуда буд иштирок намуда тариқи роҳандозӣ кардани саволу ҷавоб сатҳи дониши онҳоро баҳогузорӣ намуданд. сипас бо садо додани бонги хатар хонандагони муассисаи мазкур саҳнаи ба вуқӯъ омадани заминларза ва аз дохили синфхонаҳои таълимӣ ба ҷойҳои бехавф гузаштани хонандагонро ба намоиш гузошта ҳамин тариқ сатҳи омодабошии худро ҳангоми сар задани ҳолатҳои нохуши табиӣ нишон доданд. ба гуфтаи ташкилкунандагон чунин чорабиниҳо бо мақсади санҷиши сатҳи омодагии мақомоти идоракунӣ дониш ва сатҳи касбии ҳайати роҳбарикунанда нерӯҳои ғайриҳарбии мудофиаи гражданӣ такмили малакаи мустақилонаи амал намуд дар ҳама гуна вазъиятҳои ба вуқӯъ омада роҳандозӣ карда мешавад. тавре мушоҳида карда шуд хонандагон бо омодагии ҳамаҷониба бо ёрии омӯзгорон ва масъулини кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ дар ноҳияи Хуросон аз ҳисоби худ гурӯҳҳои махсуси ёрии таъҷилӣ алоқа ва тартиботи ҷамъиятӣ ташкил карда бандҳои асоси нақшачорабинии имрӯзаро муваффақона анҷом доданд. дар ин чорабинии мазкур бо ҷалби хонандагони худи муассиса эвакуатсия намудани хонандагон аз биноҳо аз мавзеи хавфнок ба мавзеи бехавф ташкил ва гузаронида шуд ки ҳадафи гузарондани ин чорабинии мазкур аз он иборат аст ки баланд бардоштани савияи дониши худи хонандагон ҳангоми ба вуқӯъ омадани заминларза ки ҳангоми рух додани ҳолати заминларза худшона ҳимоя карда тавонанд. зимни чорабинӣ қайд гардид ки тибқи нақшаи чорабиниҳои тасдиқгардида бо мақсади баланд бардоштани донишу малакаи роҳбарони муассисаҳои таълимӣ омӯзгорон хонандагон ва такмили мустақилона амал намудан дар ҳолатҳои фавқулода ҳамасола дар тамоми муассисаҳои таълимии ҳудуди ноҳия чунин чорабиниҳо дар сатҳи баланди омодабошӣ ташкилу гузаронида мешавад. дар анҷом як қатор иштирокчиёне ки дар рафти чорабинӣ фаъолона ширкат варзиданд бо сипоснома қадршиносӣ гардиданд. مقامات اجرایی حکومت دولتی ناحیه